Рӯзи шумо ба хайр, бинандагони арҷманд. Шуморо ба дидани барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ даъват мекунем, ки тозатарин таҳаввулот аз Тоҷикистон ва ҷаҳонро хулоса мекунад. Имрӯз душанбе, 10 август аст. Ҳоло бо чанде аз мавзӯъҳои нашр шинос шавед. Сар аз имрӯз, 10 август, ҳукумати Русия низоми шадиде аз кор маҳрум намудан ва ихроҷи муҳоҷиронро ҷорӣ кардааст. Ба муҳоҷирон тавсия доданд, ки пешпардохт барои патентро на камтар аз 5 ё 7 рӯз супоранд ва ба рӯзи охир нагузоранд. Фишори иқтисодӣ ба ҷои ҷанг: Амрико стратегияш дар нисбати Эронро тағйир медиҳад. Трамп мегӯяд, дар вазъияти кунунӣ фишори иқтисодӣ болои Эрон таъсири хуб хоҳад дошт. Дар ҳоле ки шаҳрдори Гулистон мегӯяд, корхонаи муштараки тоҷикию чинӣ дар назди касе қарздор нест, идораи андози Тоҷикистон гуфт, маълумоти онҳо дигар аст. Аз тарафи ягон кумитаи андоз мумкин ягон санҷишҳои ягон гузаронда ва ин маблағҳо буронда бошад. Аммо дар оғоз як хабари фаврӣ. Имрӯз дар натиҷаи ҳамлаҳои паҳподӣ ба шаҳри Нижнекамски Ҷумҳурии Тотористони Русия 13 нафар, аз ҷумла як кӯдак, кушта шуданд. Консулгарии Ӯзбекистон гуфт, ҳафт ҷонбохта шаҳрванди ин кишвар буданд. Дар миёни қурбониён шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам ҳастанд, аммо феълан ҷузъиёте дар даст нест. Мақомоти Тотористон гуфтанд, ки ҳамлаҳои паҳподӣ иншооти мулкӣ ва корхонаҳои истеҳсолиро ҳадаф қарор доданд. Дар ин ҳамлаҳо даҳҳо нафар маҷрӯҳ шуданд. Дар Тотористон рӯзи мотам эълон шуд. Ситоди кулли артиши Украина гуфт, ҳамлаҳои онҳо ба зидди корхонаи истеҳсоли нафти Танеко дар Нижнекамск равона шудааст. Дар Русия имрӯз системаеро ба кор андохтанд, ки маҳрум кардани муҳоҷирони корӣ аз патент ва ҳаққи кор дар ин кишварро осон мекунад. Расонаҳои давлатии Русия хабар доданд, ки агар муҳоҷири корӣ пешпардохти ҳатмиро барои патент саривақт насупорад, система худ ба худ патенти ӯро беэътибор мекунад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар ин мавзӯъро таҳқиқ кард ва қабл аз барнома аз ӯ дар бораи ҷузъиёти ин система пурсидам. Системаи худкор ё автоматии назорати патентҳо дар Русия яке дигар аз талошҳои ҳукумат барои назорати ҳузури муҳоҷирон аст, ки солҳои ахир мақомоти Русия ҷони онҳоро ба лабашон оварданд ва кору зиндагиро барояшон бисёр сахт карданд. Қарор дар бораи ин система аввали моҳи август қабул шуд ва бар асоси он ҳар муҳоҷире, ки дар Русия бо иҷозатномаи кор ё патент фаъолият мекунад, бояд ҳар моҳ аз 1200 то 1700 рубл пешпардохт кунад, то патенташ беэътибор нашавад. Қаблан кормандони давлатӣ дар Русия тафтиш мекарданд, ки оё муҳоҷир пули ҳатмии пешакиро пардохтааст ё не. Агар диданд, ки пул нагузаштааст ва ё муҳоҷир расиди пардохтро надорад, патенти ӯро бекор ё беэътибор мекарданд. Ҳоло дигар касе дар миён нест ва фақат системаҳои компютерӣ ба ҳам васли Вазорати корҳои дохилӣ ва Вазорати молияи Русия мебинанд, ки оё муҳоҷир пули ҳатмии пешакиро пардохтааст ё не. Агар пул набуд, ҳамон рӯз дар системаи мақомот патенти, масалан, як муҳоҷири тоҷик бо номи Собир ё Алӣ беэътибор мешавад. Аҳволи худи муҳоҷир ҳам бадтар хоҳад шуд, зеро бепатент ҳузури ӯ дар Русия ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад ва дар сурати афтодан ба дасти корманди пулис ӯро ё ҷарима мебанданд, ё ихроҷ карда, ӯ барои 5 сол аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум мекунанд. Ва суоли дигар аз ҳамкорам ин буд, ки муҳоҷирони тоҷик бояд чӣ кор кунанд, то аз патенту ҳаққи корашон маҳрум нашаванд? Воқеан, суоли муҳим аст, Хиромон, ва хатари он ҳам вуҷуд дорад, ки якбора ҳазорон муҳоҷири корӣ дар 1 ё 2 рӯз аз патент маҳрум шаванд, зеро ҳангоми пардохти пул муҳоҷирон метавонанд ба ягон хатои хурд ҳам роҳ бидиҳанд. Вазорати корҳои дохилии Русия аз муҳоҷирон ва корфармоёнашон хостааст, ки зимни пешпардохти ҳаққи патент ному насаби коргар, соли таваллуд ва рақами мушаххаси молиётсупор ё ҳамон андоздиҳандаро дурусту дақиқ нависанд. Нодуруст навиштани як ҳарф, ном ва ё рақам метавонад муҳоҷири кориро дар як лаҳза аз патенташ маҳрум кунад. Агарчи ӯ метавонад ба мақомот шикоят барад, онро ислоҳ кунад, вале саргардонӣ ва даводав барои ислоҳро худи муҳоҷирон беҳтар аз дигарон медонанд. Аз тарафи дигар, худи муҳоҷирони корӣ, аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик, одате доранд, ки пули ҳатмиро як рӯз пештар аз санаи даркорӣ мепардозанд, ки мумкин аст он рӯз не ва пул рӯзе дертар бирасад. Дар ин ҳолат системаи худкор ҳеҷ касро намебахшад ва патентро беэътибор мекунад. Барои ҳамин ба муҳоҷирон тавсия доданд, ки пешпардохт барои патентро на камтар аз 5 ё 7 рӯз супоранд ва ба рӯзи охир нагузоранд. Дар навиштани ному насаб ва рақами андозсупор ҳам аҳамият бидиҳанд ва мутобиқ ба шиноснома бинависанд. Ва аз ҳамкорам ҳамчунин пурсидам, ки ҳадафи мақомот аз ҷорӣ кардани системаи нави пардохти ҳаққи патенту қабули қарор дар бораи беэътибор кардани он чи аст? Мақомоти Русия гуфтанд, ки ҳадаф аз ин кор ба маҷрои қонунӣ даровардани муҳоҷирати корӣ ва роҳ надодан ба фаъолияти ғайриқонунии хориҷиён, аз ҷумла муҳоҷирони кории тоҷик дар он кишвар аст. Яъне аз ин роҳ муҳоҷир пинҳон ва бо тарсу ларз аз маъмурони пулис кор намекунад, ҳуқуқи ӯ ҳам зери по ва ё худаш аз тарафи корфармоя истисмор намешавад. Аммо ҳомиёни ҳуқуқ ба роҳ андохтани системаи навро идомаи талошҳои мақомоти Русия барои ба танг овардани муҳоҷирон ва ҳамин гуна берун кардани онҳо аз кишвар медонанд. Сабаби дигар, ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, ба самти дигар бурдани афкори умуми Русия аз ҷанги Украина аст, ки мухолифон ва норозиёни он дар кишвар рӯз ба рӯз бештару бештар мешаванд. Дигар ин ки дар 2 соли ахир дар Русия тамоюли муҳоҷирситезӣ бисёр зиёд шудааст ва мақомоти кишвар муҳоҷирони кориро сабаби афзоиши ҷинояткорӣ меноманду қонунҳои зиёде ҳам қабул карданд. Масалан, ҳафтаи пеш Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, бастаи қонунҳоеро имзо кард, ки иҷоза медиҳад муҳоҷири корӣ ё ҳар хориҷии дигарро бо як баҳонаи ночиз аз қаламрави Русия берун кунанд. Дар кодекси нави маъмурии Русия 45 моддае ҳаст, ки дасти мақомоти интизомиро барои ихроҷи муҳоҷир бозтар мекунад. Қаблан дар ин кодекс фақат 22 моддае буд, ки имкон медод муҳоҷир аз қаламрави Русия ихроҷ карда шавад. Ташаккур аз ҳамкорам Тоҳири Сафар, ки дар бораи тағйиру иловаҳо ба қонунҳои марбут ба будубоши муҳоҷирони корӣ дар Русия тафсилот дод. Як мақомдори баландпояи эронӣ гуфт, ки дар фурсати наздик акс ва наворҳое аз Муҷтабо Хоманаӣ, раҳбари олии Эронро, нашр мекунанд, ки баъди марги падараш дар ҳамлаҳои ҳавои Исроил ҷойгузини ӯ шудааст. Хоманаӣ, ки моҳи март раҳбари нави олии Ҷумҳурии Исломии Эрон номида шуд, дар мазҳари ом дида нашудааст. Ҳафтаи гузашта хабаргузории Меҳри Эрон навори суҳбати Муҷтабо Хоманаиро нашр намуд, вале нагуфт, ки ин навор кай сабт шудааст. Баъзе хабарҳо мегӯянд, ки ӯ дар ҳамлаҳои 28 феврал, замоне ки падараш кушта шуд, сахт маҷрӯҳ гардид. Мақомоти эронӣ таъкид мекунанд, ки Муҷтабо Хоманаӣ зиндаву саломат аст ва тавони иҷрои корҳои давлатиро дорад. Дар ҳамин ҳол Доналд Трамп, президенти Иёлоти Муттаҳида, гуфт, Амрико дар фикри ин аст, ки фишори иқтисодиро болои Эрон ҳарчи бештар афзоиш диҳад ва ин стратегияи минбаъдаи Кохи Сафед хоҳад буд. Ҷузъиёт аз Кай Марсиато. Раис ҷумҳури Амрико мегӯяд, Иёлоти Муттаҳида бо Эрон тамоси маҳдуд дошта, ба ҷои амалиёти низомии нав дар фикри афзоиши фишори иқтисодӣ ба Ҷумҳурии Исломӣ аст. Доналд Трамп рӯзи 9 август дар мусоҳиба бо нашрияи Аксиос гуфт, Эрон аз назари иқтисодӣ дар вазъияти бисёр баде аст ва барои пардохт ба нерӯҳояш пуле надорад. Трамп таъкид кардааст, ки нархи маводи сӯхт поинтар шуда, фишори ҷанг ба мардуми Амрико коҳиш ёфтааст. Вале Аксиос хотирнишон мекунад, ки тибқи назархоҳии идораҳои гуногун мардуми Амрико дар бораи ин ҷанг назари фавқулода манфӣ доранд. Президенти Амрико гуфт, ният дорад ба ҷои дастур додан барои як амалиёти низомии нав фишори иқтисодиро бар Эрон бештар кунад. Ин изҳорот дар ҳоле аст, ки Иёлоти Муттаҳида ҳафтаи пеш бинобар боз накардани оброҳҳои Ҳурмуз дар остонаи аз саргирии ҳамлаҳои густурдаи низомӣ алайҳи Эрон буд. Аксиоз мегӯяд, Доналд Трамп дар ин мусоҳибааш бо нашрия ҳеҷ таҳдиди низомии наве матраҳ накард. Ба қавли раҳбари Амрико, музокирот бо Эрон мисли бозии шоҳмот аст, аммо роҳи ҳалли он ҳам пайдо хоҳад шуд. Аз оғози амалиёти Амрикову Исроил бар муқобили Эрон дар таърихи 28 феврали имсол Доналд Трамп борҳо иброз доштааст, ки созиши доимӣ бо Ҷумҳурии Исломӣ ногузир аст, аммо Теҳрон ин иддаоро рад ва ба таври муназзам ахбори пешрафт дар музокиротро рад мекунад ва ҳамлаҳои дуҷониба аз сар гирифта мешаванд. Раис ҷумҳури Амрико рӯзи 9 август дар шабакаи иҷтимоии Truth Social навишт, ки Эрон ва кишварҳои Ховари Миёна дархост намуданд, ки ҳамлаҳо ба таъхир андохта шаванд, зеро чорчӯби созиш муқаррар шудааст. Бар пояи он, ба нақли Доналд Трамп, равуои бидуни маҳдудият дар гузаргоҳи Ҳурмуз барқарор шуда, таҳдидҳои ҳастаӣ аз тарафи Эрон пурра қатъ хоҳанд шуд. Дар ин робита рӯзи 9 август Сипоҳи Посдорони Инқилоби Исломии Эрон гуфт, равуои озод дар Ҳурмуз танҳо баъд аз қабули шартҳои Эрон аз сӯи Амрико танзим хоҳад шуд. То оғози ҷанг тахминан 20% маводи сӯхти олам тавассути гулӯгоҳи Ҳурмуз ба бозорҳои ҷаҳонӣ интиқол меёфт. Дар вилояти Суғд, ки корхонаҳои азими чинӣ фаъолият мекунанд, мақомот мегӯянд, ҳеҷ мушкиле бо онҳо надоранд, ҳарчанд хабарҳо мерасад, ки ин корхонаҳо сари вақт молиёти давлатро намесупоранд. Аз ҷумла дар шаҳри Гулистон, ки як корхонаи азими истихроҷи сурб ва рӯҳ қарор дорад, ҳамин масъаларо дар як нишасти хабарӣ бо раиси шаҳр дар миён гузоштанд. Ҳамкори мо Фарзон Муҳаммадӣ дар ин нишасти хабарӣ дар Гулистон буд. Корхонаи саноатии Хитой ягон ваи мушкилӣ надорад аз пардохти андозаш. Мана, андоз инҷо ҳастанд. Вокуниши раиси шаҳри Гулистон ба гузоришҳо дар бораи қарздории ширкати кӯҳи саноатии Тоҷикистону Чин аз андоз. Дафтари кории ширкат дар шаҳраки Зарнисори Гулистон ва кони истихроҷи он дар ноҳияи Мастчоҳ ҷойгир аст. Масъулони кумитаи андоз чанде пеш гуфтанд, ки ширкати чинӣ ба қарздори асосӣ дар назди буҷаи Тоҷикистон табдил шудааст ва онҳо қарзи ширкатро 243 миллион сомонӣ, баробар ба 26 миллион доллар, ҳисоб кардаанд. Илҳом Пӯлодзода, раиси шаҳри Гулистон, дар суҳбат бо хабарнигорон изҳороти баръакс дод. Ӯҳдадоришонро ба пуррагӣ иҷро карданд. Мумкин ки акнун ин 243 миллион бошад, ки аз тарафи акнун кумитаи андоз мумкин ягон санҷишҳои ягон гузаронда ва ин маблағҳо буронда бошад, лекин аз рӯи нақша гирим, агар корхона дар пеши мақомоти андози шаҳр, вилоят ягон қарздорам нест. Ӯҳдадориҳошонро ҳар моҳа бо назорат мекунем, ки иҷро кунам, ва иҷро карда истодам, ва ба фикрам, барзиёдам иҷро карданд андоз. Намояндагони ширкати кӯҳи саноатии Тоҷикистону Чин, ки то кунун масъаларо шарҳ надодаанд, хабарнигорон аз сардори идораи молиёт ё андоз дар шаҳри Гулистон тафсилот хостанд. Корхонаи мазкур дар тобеияти назорати андозкунандагони калон мебошад. Бинобар он маълумотҳои корхонаи мазкур пурра дастрас мегарданд. Мувофиқи маълумотҳое, ки дар мақомоти андоз мавҷуд аст, корхонаи мазкур фарқ надорад. Агар дар натиҷаи корҳои назоратӣ мумкин маблағ муайян карда Ширкати саноати кӯҳии Тоҷикистону Чин, ки дар вилояти Суғд ба коркарди маъданҳои кӯҳӣ, истеҳсоли консентрати сурб ва рӯҳ машғул аст, дар гузаштаам дар пардохти молиёт ё андоз мушкил дошт. Соли 2024 дар пайи суст шудани фаъолияти ин корхонаи чинӣ буҷаи ноҳияи Мастчоҳ ва шаҳри Гулистон иҷро нашуд. Шаҳрдори Гулистон мегӯяд, ҳоло вазъи корхона беҳбуд ёфтааст. Дар соли 2026 ва 25 буданд, бо таҷҳизотҳои нав ворид карданд, ки бо ҳамин иқтидори зиёд кардани ҳамин маҳсулотро зиёд мекунанд. Ҳам 2026 бо ҳам 2027 бо таҷҳизотҳои нав ворид кардосиям. Ва мана, чӣ хеле ки бо Фарзонҷон гуфтам, мана унҷо дар шаҳре ки Зарнисор кор кардосиям, мана дар шаҳри бо Истиқлол аз тарафи худи ҳамин ширкати кӯҳии саноатии Хитой бо як корхонаи калони саноатӣ рӯзҳои наздик боям ба кор медарод. Ҳузури густардаи ширкатҳои чинӣ дар Тоҷикистон ва вобаста шудани буҷаи кишвар ва ноҳияҳо аз ин корхонаҳо дар гузашта нигарониҳоеро ба миён оварда буд. Ширкатҳои чинӣ майли зиёде ба маъданҳои кӯҳӣ дар Тоҷикистон доранд ва солҳои охир таваҷҷӯҳро ба вилояти Суғд бештар кардаанд. Ин аст, ки ба иттилои намояндагони ҳукумат дар шимоли Тоҷикистон то 2 сол пеш Русия сармоягузори асосӣ ба иқтисоди вилоят буд, аммо ҳоло ҷояшро Чин гирифт. Ҳарчанд намояндагони ҳукумат дар шимоли Тоҷикистон аз тарҳҳои ба гуфтаашон бузургу корхонаҳои азим ва ҷойҳои кории офаридаи Чин ситоиш мекунанд, баъзе нигарониҳо аз паёмади кори онҳо вуҷуд дорад. Як таҳқиқи Радиои Озодӣ дар соли 2024 нишон дод, ки чиниҳо дар истихроҷи маъдан ва ҳам кишоварзӣ аз фанноварӣ ва моддаҳои кимиёии зараровар истифода мебаранд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Гулистон. Бинандагони арҷманд, дар ҳамин ҷо 15 дақиқаи барномаи Ахбори Озодӣ ба поён мерасад. Ёдовар мешавем, ки шумо метавонед баъди ин барнома ҳам хабарҳои тозатарини Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз саҳифаҳои Радиои Озодӣ пайгирӣ кунед. Сомонаи мо озодӣ.орг дар ихтиёри шумо аст. Инчунин дар шабакаҳои иҷтимоии Радиои Озодӣ дар Тиктоку Телеграм, Фейсбук, Инстаграм ва Ютубу Икс хабару гузориш ва видеоҳои моро тамошо кунед, лайк гузоред ва ҳам назару андешаҳои худро зери ин матолиб баён кунед. Инчунин худи шумо ҳам метавонед дар бораи хабарҳое, ки шоҳидаш мешавед, моро огоҳ кунед. Матну видеои худро ба мо фиристед, мо онро мебинем ва бо шумо дар тамос мешавем. Аз мо феълан ҳамин. То барномаҳои дигар, Худо нигаҳдор.